Ассалому алайкум ба ҳар як бародари ғарибе, ки дур аз ватан. Ман ҳам як додараки ғариби шумо бо ёди ватан. Ба фикрам, айни ҳол нест нафаре, ки орзуи дидани ватанро, модар, падар, ёру бародарро дошта бошад. Ҳама дар ғарибӣ ҳастем, ҳама дар дил алам, ғам дорем. Бовар кунед, ин ҳама ғаму дарду азобу ранҷ мегузарад. Худованд сабуронро дӯст медорад. Аз ин лиҳоз сабр мекунем, беҳтарин рӯзҳо моро интизор аст. Худо агар хоҳад, рӯзе мешавад, ки дар фурудгоҳ моро наздикон пешвоз мегиранд. Иншааллоҳ, рӯзе мешавад, ки бар касе дидани рӯи зебои модар насиб мекунад, бар каси дигар бошад, оғӯш кардани фарзанди хурдакакаш насиб мекунад, бар каси дигар бошад, дидани ёру рафиқон, ҳамсинфон, бародарон, бар каси дигар бошад, дидани падари бузургвор насиб мекунад. Худованд ҳар яктаи мо ғарибонро дар паноҳаш нигаҳ дорад. Соғ саломат ба ватан баргардем. Омин. Аллоҳу акбар. Дар дилам зад дар ғарибӣ.